салом Комроншоҳ, феълан омодагии шумо дар кадом сатҳ қарор дорад ва барои гузарониндани машқҳои дастаҷамъона дар кишвари Австрия ба шумо кӣ кӯмак намуд? омодагии ман дар шаҳри Меттерсили давлати Австрия бо ҳамроҳи мураббиён Войт Зарлак дар инҷо қарор дорем ва мо бо дастгирии барномаи сеҷониба аз тариқи Кумитаи Миллии Олимпӣ, Кумитаи кор бо ҷавонон варзиш, Федератсияи дзюдои Ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳукумати вилояти Суғд мо ба инҷо сафарбар гаштем ва мо машқҳои хуб идома дода истодаем. дар ин машқҳои дастаҷамъӣ 1400 нафар варзишгар омаданд аз тамоми гӯшаву канори дунё ва ҳама ба мусобиқаҳо омодагӣ хуб дида истодааст. Кай ба макони баргузории мусобиқаи Гран-при Тел-Авив сафар мекунед? мо 21 январ ба шаҳри Тел-Авиви давлати Изроил мусобиқа дорем, сафар мекунем. Ман рӯзи 25 баромад мекунам ва иншоаллоҳ тайёрияҳо мо хуб аст. дар инҷо хуб заҳмат кашидем, хуб тамрин кардем, бояд ба як натиҷаи хуби варзишӣ бирасем. ба иттилои коршиносони соҳа, имконияти рохат ба бозиҳои Олимпии Токио 2020 аз миёни варзишгарони кишвар маҳз дар риштаи ҷудо бештар аст. Инро шумо чӣ гуна шарҳ медиҳед? дар пеш 10 мусобиқаи литсензионӣ мондааст. варзишгарони ҷудо бисёр имкониятҳои хуб дорем. бояд аз ин имкониятҳо хуб истифода бурда рӯйхати бозии олимпиро сазовор гардем. охирон мусобиқа ҷамъбасти пеш аз бозии олимпӣ мастерз аст. беҳтаринҳо касе ки дар рейтинг рӯйхати бозии олимпӣ мегирад, онро даъват мекунам барои бозии олимпӣ. дар Қатар баргузор мегардад. аз 1 июн бошад эълон мекунам ки рӯйхати бозии олимпиро гирифтааст. ташаккур Комроншоҳ, ба шумо дар мусобиқаҳои интизор барори комёбӣ хоҳонем ва барномаро идома медиҳем. аз миёни тамоми варзишгарони кишвар Самол Маҳмадбеков ки қаҳрамони ҷаҳон оид ба ҷудо миёни ҷавонон дар соли 2019 гардид, барои рохат ба бозиҳои Олимпии Токио 2020 имконияти бештар дорад. ҳоло машқҳои омодагии ин варзишгари муваффақи кишвар дар ҷопон идома доранд. гузориш дар ин бора.